سلام دوستان عزیز. با کسی بلیت ارزان در کار است. با авиакассаи Шаҳноза занг бизанед. ارزان و باورینок است. مرحمت نمره واتساپ 24 ساعت дар хизмати шумост. ой ма далави о кӯдак дар пеши молу го ту боша рӯзи дароз хоб No, бисёр накушов. Бира бимонов, иҷа биё гов. аз ма биромону о нишон метим гова Мондиёва. кӯи зани ма айнтернет чӣ биёва Хабари рӯз аз Азия Плюс. кай ку аз япюза хабарша бугӯ чия Ҳе мардак. Ай ҳамин рӯз пас ҳуқуқи зану мард баробар аст. чӣ мисол корҳои хонаро тақсим мекунем. ма розӣ ту авқот мепазӣ ма мехӯрам ту парсуда мешӣ ва дам мегирӣ фаҳмо мардак ман розӣ. Учота! Давай бача биё бача алейкум салом бачаҷон Ачкарали, ачкара. биё бачаҷон. земилята бача Има мегӯ чизи хона торика чхелаку. Нам гирифтум бача да ҳама чӣ мезебохи бачаи нозанини дунёя ёхи Хишро я? Нам гирифтум ша ачки гирифтум. Иҷа да малума ранги ки. Чино шолхан боришидам. Ҳоз ман бошин. Ина мошинчома ёфтум боча. Ина таёфтум. Айтаги сандиқ ёфтум кадом гирифта ба фикрам муш бурдага. Ина балоноша хурдай муш. мошинчоро ясмо бачам дар куҷо будӣ Ма дар оғул. дар оғул дар оғул чӣ кор мекардӣ Окей, оча, ман як чиро нафаҳмидам. чиро нафаҳмидӣ Чида як гомон сап сурхай, як гои дигамон сиёҳай хеле серьёзно. бачаи содае о гои сархуш модая яъне ки арӯз о гои сиёш нарай яъне ки шуша шуш арӯз шуш арӯз арӯз шуш ота ба чида дута пишак дорем ҳар ду сиёҳай яташ майдака яташ калонай она гуфтум бачаҷон ку о пишаки майдакиш арӯсай пишаки калони шу яъне ки дар дунё чӣ махлуқи ҷондоре ки ҳаст ҳамаш арӯз дорад ба чида ҳама чи арӯс доштай ма арӯс надорум чида аркарус бачаҷон оли ту майдаи калон шав тирам арӯс меёвӣ ки рост мега очад ҳоли калон шав ба арӯс меёвӣ бача не мам арӯс мегӯ мадам арӯс меёвӣ ма арӯс мегӯ бачаҷон ҳоли ту майдаи барои арӯса майдаи не охи ола гов арӯс дора кадику пишак арӯс дора шумо доре ма чи мам одами ҷондорум ку мам одам ҷондорум ма чида арӯс надорум мам арӯс таркора ту арӯса чӣ кор мекунӣ бачам чикор мекунам и каводама арӯса чикор мекунам уна гов ку арӯс дора пишак арӯс дора арӯса мефурӯшам зан мегирам механди мехелай ба хандидан мегирӣ ба худат механди хай занак чӣ кор мекунем ҳай мардак куҷо хона мерем хона мерем шит хона мерем хонаро мон охи ирӯз чандамай ирӯз даҳуми июн даҳуми июн ирӯз кадом рӯзай ирӯз рӯзи тӯймон аст рӯзи тӯймон ана барои ҳаваи занакҷон рӯзи тӯймон гуфта ман худада як тӯҳфаи қиматбаҳо гирифтам занакҷон бовар мекунӣ қиматбаҳо мардак мошин харидӣ мошин харидӣ не ака вазбини бад гирифти ячи поёнтар фуро занакҷон ячи поёнтар гӯшвори тилло не занакҷон гӯшвори тиллорам не ячи поёнтар охи ака мардак сипичкаи тилло харидӣ сипичкаи тилло не занакҷон қариб ёфтӣ ё чаро харидӣ қариб ёфтӣ занакҷон қариб ёфтӣ наход ту ба орзуои ман бирасонӣ мардак наход занакҷон ёфтӣ наход ини нахута бигӣ бега я ошку мехӯрем